572 одам ура фақат обслуживать мекунанд дар вақти сафараш. Чего, блядь? ба 6 боинги мусофиркаш мерава. 10,000 полицейский барои як одам. лифт бародаро, лифти шахсӣ дар вақти сафар кардан ба як ҷои дига лифти шахсӣ хтагирӣ барӣ. Повар намехӯра, ояса 50 шеф повар як ҷоя шида, як имена хӯроки ҳам мехӯра, ҳамуро тайёр мекунанд, мисол дар вақти приёми пишаш. Вот 150 шеф повар чӣ гуна ё? Короче, бародар ман сам дар кард. Да что ты, черт побери, такое несешь? фаҳмиши хиди комфорт барои ҳар одам ҳар хела. Яхе одамда пиёда гаштан комфортна, яхе одамда великда, вообще яхе одамда харқати. Ва ҳар намуд одам ва асобина правителои ҳар разни кишваро ба хачон ҳар хел талабот доранд. Мисол мегирем президенти Северной Корея барои ба ягон ҷо сафар кардан поезди шахсӣ хати мерава ва боз як таъмне. Не ки корое ки монархи Саудовская Аравия мекуна, метавона ки президенти Северной Корея да ховш набина ин кора. Аманда салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Дар ин видео шумо мебинед ки чӣ гуна ин одам сафар мекуна ва чӣ қадар дар сафари худаш хароҷот мекуна ва чӣ қадар количествои ҳазорҳо одамо дар ин кор вобаста мешаванд ва чӣ қадар техника. Шумо мумкин ки хехтон ба охирон дар комментария менависед ки чӣ хел мешидин. ва бародаро, ссилка дар комментария будара хабар бигирен. Шумо метавонед ба ёрдами ссилка регистратсия кунед, дар бурди ҷанговару бозингаро сум кор кунед. Албатта ки шумо ба ин кор мисли монархи Саудовская Аравия наметавонед ки 5-6 самолети золатой бихарену, но агар угадат карда битонед кадом ҷанговар ғолиб мешава ё ин ки бозингар бурд мекуна, дар бозии худ шумо метавонед дар кори сум кор кунед. Промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепиш шудага ҳам ссилка ҳам промокод. Тамошо мекунед видеоро. Ва бародаро, чанд кас гуфт ки агар ки бихоҳи видеои нава пропустид накунӣ, ҳатман зангулачаро бояд пахш кардагӣ бошӣ. Ҳамро аҳамият бидед ва барои дастгирӣ кардани канал, видео, лайк ҳам фаромӯш накунед. Рафтем. Дар бораи правители 85 сола Салман ибн Абдулазиз ибн Абдураҳман Ал-Сауд. Яъне ки ҳама гапи ин видео будагии мо дахл дорад дар правители 85 сола Салман ибн Абдул-Азиз ибн Абдураҳман Ал-Сауд. Ин ҳафтум короли Арабистони Саудӣ ба ҳисоб мерава ва сардори династияи Ал-Сауд. 23 январи соли 2015 ӯ корол ва премьер-министр мешавад. Баъди марги бародари худаш корол. пеш аз корол шуданаш министри оборона буд. Ҳозир боша дар тамоми кураи замин Салман монархи калонтарин не, якум ҷо не, ҷои дуюма мегира, барое ки пешаи ҳастай дар ҷои якум королева Елизавета. Ва агар ки ягон ҷо сафар карда нишид ба давлатҳои рафиқ ё ин ки на он қадар рафиқ ӯ адказ намекуна ва я намуди мерава ки ин намуди рафтани ӯра императорой агар Рими қадима мебуданд албатта ки завидоват мекарданд. Ва ман шуморо гарантироват мекунам бародаро, фақат агар аз ҷиҳати пантаватса кардан ё ки аз ҷиҳати ки чӣ хел бугум раскошна, чӣ хел затратна ягон одам агар ягон ҷо ба ягон ҷо дига сафар кардагӣ боша, ин танҳо ҷои якума мегира анами одам. Боз бисёр одам мегӯянд ки одамои боё ҳастанд ки крутоянд, типа дтасета охрана хишонқатӣ, лични вертолёт, самолёти хишонқатӣ ё ки катерои хишонқатӣ. Аҳа, боз тамошо кунед чӣ хеле мегардад. 572 одам ура фақат обслуживать мекунанд дар вақти сафараш. Чего, блядь? Шумо метавонед тасаввур кунед. И одамое ҳастаи ки пешхизмат, поваршон, намехелиё. Мисол мегирем як премьери одиша моҳи марти соли 2017 вақте ки ӯ ба Индонезия сафар мекард. Ӯ ба Индонезия ба 6 боинги мусофиркаш мерава. Чи ин одам 6 қисм мешава, чӣ хеле мешава, не бародаро. Оз мефаҳмем ки чӣ ба имена дар парвози 6 та боинг мерава ва ҳафтум самолёт бо даиҷа буд. Грузовой самолёт бо маркаи Lockheed C-130 Хелферфел, короче. Чего, блядь? ҳамроҳи 1500 одам буд. Вақте ки ӯ ба замин мефарояд, 10,000 полисейский ва 100 донаи дига лишни охрана ура охраният мекардан, муҳофизат мекардан. Вот просто думат кунем бародаро, 10,000 полицейский барои як одам. Ба ғайр аз оне ки 100 таи дига телеохранители дига хатиш буд. мегзарем бародар дар бораи багажаш. Дар вақти ҳамин сафараш ҳамроҳи ӯ буд 500 тонна багаж.
500 тонна бор просто сафар кардагия бародаро якҷо 500 тонна. ира бародаро хубтараш сравнит кунем ба багажи оддие ки одами оддӣ ҳамроҳи худаш самолётда мегирад 18 кило мисол 18 кило средний багаж на кам на зиёд. Сравнит кунем чанд қадар мешавад. 6 тонна вазн дора фили африканский. яъне ки борое ки Карол дошт пас сравнени фило қатъи 80 дона фил мешавад. 80 дона фил. бале ҳозир шумо да уже интерес нашид ва бетоқат шудем ки фаҳмем ки ин мена дар уҷа чӣ дошта ки одам ин қадар бори зиёд ба сравнени 80 дона фил. ҳозир ҳайрон мешавем бале ки вақте мефаҳмем ки дар инҷо чӣ буд. дита мошин маркаи Mercedes Benz S600 ва ҳамада интерес наш. дита дига лифти позолоченный лифт бародаро лифти шахсӣ дар вақти сафар кардан ба як ҷои дига лифти шахсӣ хитагирӣ барӣ. дари боркашоҳи электрикӣ Карол ай самолёт хамидагиай ва айно мери меҳмонхона ба пляж. вот мада вопрос возникад мекуна и вообще раҳ мегашт ягон бор? не реально бародар раҳ намегардаи не ки дар ҷо маҷбур мешавам. иҷааш ҳам хеле серьёзи ҳолатай ҳозир дар чӣ мебинем. просто тасаввур кунем бародаро ки барои як одам хӯроки халялни тайёр мекунанд 150 шеф-повар барои як одам. Вы чё, ебанутые, что ли? вот просто бишне тасаввур кунем бародаро дар комментария бинависем ки як одам охай у қадар чӣ не 150 шеф-повар намехӯра 150 шеф-повар якҷоя шида як именно хӯроки ҳам мехӯра ҳамонро тайёр мекунанд мисол дар вақти приёми пишаш. вот 150 шеф-повар чӣ гуна ё короче бародар ман сам дарк. Да что ты, черт побери, такое несешь? ва махсус бар хотири омадани Карол дар масҷиди Истиқлол дар Ҷакарт специально лифт установид мекунанд ва унитази ки дастдора меқапӣ ва полиуро алиш мекунанд ба махсус кавёр. дар вақти сафараш ба Япония ҳам Салман ибн Абдулазиз ягон чира барои худаш дареғ надоштагиай. барои дар Токио гаштан Салман 500 лимузин арендовад мекунад ва ба ғайр аз ин бронировад мекунад 1200 ҳуҷра дар меҳмонхона дар этажҳои болоиш барои худаш ва барои хизматгорош. тилло и беҳтарин рафиқи Кароло мехоҳад нишон бута ба китайцо Кароли Саудския Аравия. яъне ки ра чӣ хел нишон мета вақти ба иҷа сафар мекуна 6 та боинги позолочни қатъи меояд ва аз ҳамон боинги ки худаш иштагӣ буд ба трапи шахсии тиллоии худаш мехамба. отели Four Seasons дар Ҷорҷтауни соли 2015 правителои Карол пони отеля мехаранд ва иш уже понятно ки ҳамаша украшвад мекунанд бо чизои тиллоӣ. камтар пештар Салман ҳамроҳи 1000 та хизматгорои худаш дар як пляжи фаронсавӣ дам мегирад ки дар уҷа 1 километри пляжа зайнид мекунанд маҳкам мекунанд барои ӯ. албатта ки дар ин ҳолат франсузои демократ розӣ нашиданд ва бунтоват карданд. дар Малдива бошад дар вақти дамгириш ӯ яхтаи 7 палуба дошт ки дарозиш 139 метр буд. и ногуфта намона ки дар ҷаҳон 10-мин калонтарин яхта ба ҳисоб меравад. дар худи яхта қарор дора больница, кабинети кории худи Карол ва ваннаи комнатаҳои тиллоӣ ва дар ин яхта барои ӯ хизмат мекардак 100 нафар одам. барои дар инҷа истироҳат кардан Карол пешакӣ атолира мехарад ки дар уҷа 18 та острови шахсӣ дошт. ане ки бародаро омадем уже ба Россия ба яъне ки пойтахти Россия дар инҷа Карол чӣ хеле ки мехост камтар хел нашид. 4 октябри соли 2017 Карол вақте ки ба пойтахти Россия шаҳри Москва меояд ӯра ҳамроҳӣ мекарданд 1500 одам ки дар байни ӯ 10 каси министр буд ва 25 нафари дигаш принц. ва чӣ хеле ки шумо уже ай корои пешинаш медонем ин раҳ намегардад. ба махсус эскалаторои худаш ки отделкаш тиллоӣ буд ба ҳамон ай самолёти позолочниш мехамбид. дар вақти хамбидан дар инҷа эскалатори тиллоиш вайрон мешавад дар ними раҳ ва маҷбур мешавад ки бихамба пиёда. ман фикр мекунам ки именно анами ҷо ҷое астае ки ӯ бештар пиёда рагаштагиа. чӣ хеле хешидаам бечора ин қадар леснисара пиёда хамбид. Оскара! Оскара! аҳсан.
хеле меҳнат кард. Не ки ба фикрам ки барои кор қарш кард ё ки чӣ хеле шид ки баъди аи эскалатори вайрона фуромадан бо нервиёша вастанавид кард дар вақти қарор гирифтан дар хиди пойтахт. Дар маркази шаҳр полнуси меҳмонхонаҳои панҷситораара барои одамои худаш мегирад. дар он номер не полностью вес отелора. А барои худаш боша ҳуҷраи 500 метра ки аз ӯ Кремл метофт ки ин номера арендаш 1 миллион рубл места дар як рӯз снимат мекунад. баъди меҳмон шидани Карол дар ин меҳмонхона меҳмонхонаро покза маҳкам мекунанд, яъне ки дар онҷа ход доштанд танҳо одамое ки дар онҷа уже буданд ва персоналое ки дар онҷа кор мекунанд. албатта ки бе тағйирот намешавад. хиди ҳуҷраро покза тағйир метаҳанд, интерьериша чӣ хеле ки Карол мехост ҳамон хеле мекунанд ва кавьёроша алиш мекунанд ки ҳар як кавьёр чанд сад ҳазор доллар меистанд. ба фикри шумо бародаро, ин чӣ гуна тарзи зиндагие ва оё Карол метавонад тасаввур кунад ки чӣ хеле пиёда гаштан, чӣ хеле кори вазмин кардан, чӣ хеле дар хонаи простои зиндагӣ кардан? Мен фикр мекунам ки намедонам. Ва бинависед дар комментария ки бо интерес на шумо дар барои ҳамин хел шазанути королио видео кунем. Дар бораи Ким Чен Инам хеле видеои интересни метавонем карда ки ӯ ба як чанд поизди шахсии худаш ҳаракат мекунад. Гап дар ин нест ки ӯ пули самолёт надорад, не ки сабаб дорад ки именно дар самолёт сафар намекунад. Сабабшам хеле интересне. Агар шумо да интересни боша дар бораи ӯ ҳам видео мекунем. Дар комментария бинависед, агар дигародам ки интересни боша, агар ягон кас ки дар комментария дар бораи Ким Чен Ин агар гуфта боша ки бикун, дар ответ ям будроен знаки плюс монем ва бинем агар бисёр боша хоҳиш дар ин бора ҳам видео мекунем. Ҳамада хайр бародаро, то видеоҳои оянда.